аз қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо 7 сол сипарӣ шуда бошад ҳам ҳанӯз камбудиҳо ва риоя накардани талаботҳои он ҷой дорад. маросиму маъракаҳо бо хароҷоту масрафҳои зиёдатӣ, ислофкориҳои бемантиқро касоне баргузор менамоянд ки хислати худнамоӣ доранд. ҳамин гуна кирдори зидди ҳуқуқи хонандаи синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 шаҳри Хуҷанд Муҳаммадиев Дилшод Амонбоевичро кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ошкор намуданд. Номбурда 17-солагии зодрӯзи худро дар тарабхонаи комрони шаҳр бо иштироки 22 нафар ҳамсинфон ва 2 нафар рафиқонаш доир намуда, бо ин рафтори худ талаботи моддаи 8 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро риоя накардааст. албатта аён аст ки чорабинии мазкур бо мусоидати калонсолон сурат гирифтааст. вагарна оё метавонад як нафар ноболиғ ки даромади молӣ надорад дар тарабхонаи гаронарзиш зиёфати зодрӯз диҳад. маблағҳое ки барои гузарондани рӯзи зодрӯз харҷ кардед ки ба шумо дод? онҷо кор мекунед шумо? ва аз куҷо маблағ? падару модаратон бо хабар буданд шумо ҷашни зодрӯз қайд мекардед? ягон монеагӣ накардан розӣ шудан? бо қабули пешбардохт ба андозаи $400 новобаста аз он ки фармоишгар ноболиғ аст, масъулини тарабхона шароитро барои ҷашни зодрӯз фароҳам овардаанд ки ин хилофи моддаи 14 қонуни мазкур аст. дар ин ҳолат муомилот бо асъори хориҷӣ тарафи дигари масъала аст ки қонуншиканӣ маъмурияти тарабхонаро бозгӯ мекунад. баъди ошкор намудани ин ҳолат кормандони милитсия ноболиғонро ба шӯъбаи милитсия дастрас намуда суҳбатҳои профилактикӣ анҷом доданд. ҳамчунин волидайн ва омӯзгорони мактаб хабардор карда шуданд. аз оне ки ҳолати мазкур бегоҳӣ сурат гирифта буд, омӯзгорон берун аз вақти дарсӣ буданро асос карда мегуфтанд ки камбудии волидайн аст. волидайн бошанд бехабарии худро далел меоварданд. писарам ман гуфт ҳамин рӯзи зодрӯзаш буд, саҳар ҳисса табрик кардам, имрӯз зодрӯз мекунам. ман гуфтам ки ман пул метиҳам бачаҷон, якта торт об гирифта бурда ҳамсинфот кити вақт хушӣ кунам. аз ин корш хабар надорам. кормандони милитсия аз рӯи далели ошкоргардида дар асоси қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд нисбати волидайни соҳибҷашн ва меҳмонони ӯ бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб доданд ва маълумотномаи он барои расонидани чораҳои таъсиррасонии ҳуқуқӣ ба мақомоти дахтор пешниҳод карда шудааст.